Тоҷикиш мегем маъруф шидааст дар байну токиёи чоргилай. ҳамин як одам омад аз Алҷазоир будааст. ҳамин омад ассалому алайкум гуфт, зиёрат карду, гуфт ки аз Бухороӣ, аз Бухороӣ. Ба гуфтем мо ай Тоҷикистонем, алҳамдулиллаҳ ҳам Бухороро ҳам территория минтақаҳои мо дай. Баъд омад дар пешам шиш қисса кард, гуфт ҳаминҷа ватандоро ҳам шаҳрот ҳастанд, аҷаб ҷавонои солеҳ эътикоф шиштагиянин тарин бачаҳои даст ба хайр ҷавонмард. ҳамин гап зад, оғои дидаш рехбон мекунӣ. ҳақиқатан гуфт ворисои ҳақиқии Бухорӣ будед шумо. ворисои ҳақиқӣ ҳамун Бухориёро дар ҳамҷа дидаед ки ҳамашон тари шери наранд, такияҳо доштанд, хонаҳо махсус доштанд, корвонсароҳое ки ҳоҷиёро ҷо мекарданд. вақтое ки тари группаҳое набуд, ҳар кас бас автобусу дигар мерафт, дар такияҳо ҷо мешиданд, ку дар ҳам масофи ҷои зиёд буд ки мардума бепул ҷо мекарданд. ҳамин хел ба як бовар кунед, як ифтихор тамоми вуҷудмона гирифта ки ҳам ҷавонои моро сифат кардан, бидиян ҳақиқатан худо баракат шуда. анами яке ай чизое ки ҳаҷа мабрур мегардонад, анами итъомай. ҳоҷӣ бояд хайри эҳсонош зиёд шавад, махсусан дар ҳамуҷа. оли ҳоҷи бобо қисса карданд ки ҳамроҳи доғистониё будем, аз бас ки бисёр ба автобус мерафтанд, автобуса гирифтан пур кардан мега аз ҳамин хӯрокҳои ҳархелаву ҳатто аямо кӯмаке ки метан, хайриҳое ки метан, мардуми мо серар алҳамдулиллаҳ. ҳайрон шидем, мега барои чӣ кора мекунанд. дар Ироқ рафтем ки мега рафт садо кард, мардуми Ироқ ҳақиқатан мардуми ҳамин мазлуми бечораи камбағал. сухани хуш, сухани нек. ҳоҷӣ чанде ки метавонад бояд ки ҳалим бошад, ором бошад, дашнума ҳақорат накунад, сухани қабеҳ нага, дили касеро наранҷона. ҳамин хеле мо дар ибтидои рафтан хеле дағал ҳастем, як дағалиёе дорем, як корое дорем. баъди омадан хуб бешем, неки охир мақсад ки дига дер мешавад, об ай сар мегзарад. ҳамин ҳоҷӣ агар ҳаминҷа пухта брава, пухта тайёр шидагӣ бошад, ба худо қасам ҳамун ҳамроҳошам роҳат мекунанд, хичам аз ҳама ибодатш лаззат мебарад. неки афсусу сад афсус ки тари чӣ бигӯм дағалону зиёд ҳастанд, суханои қабеҳ мегуфтагиҳо зиёд ҳастанд. касое ҳастанд ки намедонанд куҷо мераванд. як воқеаи аҷиб шид дар ҳамин умра. як ҷавон модараш қатӣ будааст, чӣ хеле мекунад, қатӣ як ҳоҷи ришсафед, ҳоҷи ришсафед ба синну сол ришсафед мегум, набоса ӯ қарише надорад ки бифаҳми сафедаи сиёҳ. камтар гап қарише надорад ки бифаҳми сафедаи сиёҳ. камтар гапш гирехта, синну солаш рафтагида, даъвову ҷанҷол шушид, гапҳои қабеҳи ҳархела зиёд шид байшон. ба насиҳат кардем, гуфтем ҳоҷӣ ту ҷавонӣ хуб нест ҳамин кор. ҳоҷӣ шумо дар ҳарами қаҳрӣ кардан бо мусулмон аслан ҳаромай, дуруст нестай. пайғамбари худо мегӯяд ло яҳиллу лимуслимин ан яҳҷура ахоҳу лмуслима фавқа салос. мусулмон ҳақ надорад ки бо як бародари мусулмонаш ай се рӯз зиёд қаҳрӣ кунад. ялтақиён фаясудду ҳаза ва ясудду ҳаза. вақте мега ба ҳам вомехӯранд, мисли такаввури иш фукшаи ситоб мета, иш фукшаи ситоб мета. ҳолон ки худоро хуш намеояд ҳамин кор. хайруҳумо ман бадаа бисалом. аз ин ду нафар пеши парвардигор ҳамонеш беҳтару хубтар аст ки ибтидо ба салом мекунад. салом мета аввал шуда. бара гуфтем салом бутеҷа ҳарамай, хай бахшиш пурсай, тра калонай. рафт пешаш ки ҳоҷи бобо хаяк камбудӣ ай мошин мебахшед, дар рӯш туф кард. то ин дараҷара кинаву кудурат бибине буғзу адоват дора ки туф меги охи хонобод, ту куҷо мераи ҳаҷ, тухта ислоҳ кар. اونجا جوی خیلی کارو گپو نیست اوکی. ای سبحان الله. بسیار واقعی عجیبه میبینن مردم ما، خیلی کسی را خدای تعالی هدایت کنه یک متأثیر میشه و یک عبرت میگیره. نه که با اونایش که ای هدایت خداوند محرومن با میآیند با همون کارشون را دوام میتن. در یک موضوع تاکسیست اگه چی گفته است؟ مهمانخانه گفته است سالی همین 2006 یک مهمانخانه نو در تاجیک‌ها را جو کردند. меҳмонхонаҳое ки нав шидагиянд, Сауди Соидӣ ва Ҳамиди Соидӣ ва ҳамтарин номо доштанд. ҳамон худи таксистҳо намедонанд ҳамуҷара. дар такси ҳоҷиҳои тоҷик суворамита омадастем, як такси дига аю пара омад. роҳ ҳамин ду мошин барбабар гузашта метавона охир. ин ҳамин манъ кард ҳамон таксиро, картаи бигем меҳмонхонара додаш ки ҳамин дар куҷо боша,
اوش نگاه دوره و این مصریو با سرگاب نمیشون آخی چیزی همه گفته است ای پشتی ماشینی مورم 10-15 ماشین استودگی ای پشتی او تاکسی رم 10-15 ماشین استودگی یا تاش سیگنال نمیتا برای چی برای هم شوفر هم تا دست شب رو ورده نمیتا صبر اونجا انا تری مکان های مکان صبر های مکان تحمل های مکان بردباری های مکان احترام همدیگر های احترام مسلمان های